дар ноҳияи айнӣ ба ифтихори 31-мин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии идона доир гардид. зимни суханронии роҳбарияти ноҳия ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, аҳли Толур ва сокинони ноҳияи айниро бо солгарди навбатии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош намуда таъкид карданд, ки нахустин маротиба дар таърихи давлатдории миллати тоҷик 6 ноябри соли 1994 Конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол ба сифати қонуни асосии ҷумҳурӣ бо роҳи райпурсии умумии халқӣ қабул гардид. ҳамчунин бо назардошти дастовардҳои нави миллӣ ислоҳоти конститутсионӣ гузаронида шуда, марҳилаи нави такмили сохтори конститутсионӣ оғоз гардид ва он имкон дод, ки солҳои 1999 ва 2016 ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид шуда, мазмуну муҳтавои он такмил ёбад. дар ҳошияи ин чорабинӣ ба ғолибони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи суби доноии китоб аст тӯҳфаҳо супорида шуд. пешниҳоди барномаи фарҳангӣ, ки сулҳу субот ва ваҳдату ҳамдилиро тараннум мекард, таби ҳозиринро болида намуд.